президенти мамлакат Тоҷикистонёнро бо рӯзи сарқонун табрик гуфтанд. Форбес: муҳоҷирон бо ваҳм аз Русия фирор мекунанд. тағйироти кадри дар вазорати корҳои дохилӣ. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз кадрҳои тозатаин чиро талаб намуданд? Аврупо боз дар гирдоби вируси COVID-19 дармонд. баррасии бозкушоии марзи Қазоқистон барои шаҳрвандони кишвари ҳамсоя. Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар пайи янг-навор мардуми кишварро ба муносибати рӯзи сарқонун табрик гуфтанд. роҳбари давлат дар паёми табрикоти худ зикр намуданд, ки Тоҷикистон дар байни дигар кишварҳои пасошӯравӣ яке аз аввалинҳо шуда конститутсияи худро бо роҳи раъйпурсии умумии халқӣ қабул намуд. президенти мамлакат аз ҷумла хотиррасон намуданд, ки яке аз сабабҳои асосии сар задани рӯйдодҳои фоҷиабори солҳои 90-уми асри гузашта дар Тоҷикистон дағалона поймол гардидани талаботи конститутсия ва қонунҳои он давра буд. дар натиҷаи фаъолияти чабонарӯзии ҳукумати мамлакат пуштибонии мардуми Тоҷикистон ва дар асоси ин меъёри конститутсионӣ дар як давраи нисбатан кӯтоҳи таърихӣ сохти конститутсионӣ барқарор гардид ва дар кишвар сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ, амният ва тартиботи ҳуқуқиву ҷамъиятӣ таъмин карда шуд. бо ифтихор афзуданд президенти кишвар. кишвардор изҳори боварӣ намуданд, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар оянда нест саъю кӯшиш мекунанд, ки бо заҳмати содиқонаву аҳлона дар ободиву пешрафти ватан, тараққиёти давлат ва боз ҳам беҳтар гардидани шароити зиндагии ҳар як оила саҳми арзишманд гузоранд. дар фарҷом роҳбари давлат ба хонадони ҳар як тоҷикистонӣ бахту саодат ва осоишу оромӣ орзу намуданд. муҳоҷирони корӣ дар рӯзҳои ғайрикорӣ аз 28 октябр то 7 ноябр барои тарки Русия шитофтанд. дар ин бора Форбес менависад: ба гуфти раиси ширкати Белаго Мигрант Илгиза Якшибоева, пас аз эълони рӯзҳои ғайрикорӣ дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург, талабот ба чиптаҳо аз Русия 90% афзоиш ёфтааст. дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2019 ҳоло талабот ба чиптаҳо 40% афзоиш ёфтааст, гуфт Наталья Анисомова, сухангӯи Туту.ру. вай таъкид кард, ки кишварҳои серталаб Қирғизистон, Ӯзбекистон, Арманистон ва Озарбойҷон мебошанд. афзоиши талабот боиси боло рафтани нархи чипта шудааст, гуфт Якшибоева. авоили моҳи октябр қимати билет аз Ӯзбекистон ба Тоҷикистон аз 7 то 12 000 рублро ташкил медод. баъди хабар дар бораи рӯзҳои таътил онҳо бештар аз 2 баробар афзоиш ёфт. ҳафтаи гузашта мо шаҳрвандонро аз Москав ба Тошканд Душанбе ба маблағи 20 000 ва то ҳатто 30 000 рубл фиристодем, гуфт ӯ. дар ҳамин ҳол корфармоён боз аз нарасидани кадрҳо дар соҳаи сохтмон, хизматрасонӣ, нақлиёт ва логистика шикоят карданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохтори вазорати умури дохила тағйироти кадрӣ анҷом доданд. хабар медиҳад дафтари матбуоти ин ниҳод. ба иттилои манбаъ, дар пайи тағйирот сардори як раёсат ва роҳбарони 8 шӯъбаи ин ниҳод дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ нав шуданд. аз ҷумла дар ноҳияи Мурғоб сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ Хайриддин Ҷаъфарзода, дар ноҳияи Рӯшон Умед Ҳамидзода ва дар ноҳияи Роштқалъа Саид Ҷаъфар Икромзода таъин гардиданд. ҳамчунин полковник Аскарҷон Абдурасулзода сардори раёсати тафтишотии вазорати корҳои дохилӣ ва сарҳангҳо Илҳом Ҷабборзода Саттор сардори шӯъбаи рақами 2 вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, Мирзо Фидозода сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии Ёвон, Шоҳвалӣ Ташрифзода сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҳамадонӣ ва майёрҳо Абдурауф Ғаффорзода сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҷомии вилояти Хатлон, Ғолиб Пирмуҳаммадзода сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар хатти истгоҳи роҳи оҳани шаҳри Душанбе таъин шуданд. манбаъ меафзояд, президенти мамлакат ин кадрҳои тоза таъинро ба ҳузур пазируфтаву аз онҳо дархост намуданд, ки барои таъмини суботу амният, таҳкими волоияти қонун, мубориза алайҳи ҳама гуна ҷинояткорӣ, ба хусус терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳо талош варзанд. сарвари Созмони ҷаҳонии беҳдошт дар Аврупо Ҳанг Кюлиёс ҳушдор дод, ки ин минтақа дубора ба маркази авҷи бемории коронавирус табдил мешавад.
ба таъкиди ӯ зарфи 3 моҳи наздик дар аврупо боз 5 миллион нафар эҳтимоли ҷони худро аз даст диҳанд. Сабаби инро Килюк дар он мебинад ки сокинон ба таври кофӣ ваксина нагирифтанд ва ин боиси дубора авҷ гирифтани коронавирус гардид. ин шашмин ҳафта аст ки шумори гирифторони ба COVID-19 дар Аврупо меафзояд. Теъдоди фавтидагон бошад ҳафтумин ҳафта аст ки рӯ ба афзоиш овардааст. дар айни замон ҳамарӯза дар кишварҳои Аврупо бештар аз 3600 нафар гирифторони ин беморӣ тарки олам мекунанд. дар ҳамин ҳол ҳукумати Британияи кабир эълон намуд ки аз аввалинҳо шуда дории нави зидди коронавирусро ба рӯи истифода иҷоза додааст. раиси деҳони вазирони Қирғизистон Оқилбек Ҷабборов дар ҳушаи нахустин форуми иқтисодии Иттиҳоди Аврупо Осиёи Марказӣ бо сарвазири Қазоқистон Аскар Мамин мулоқот кард. хабар медиҳад дафтари матбуоти Девони вазирони Қирғизистон. ба гуфти Ҷабборов дар соли ҷорӣ афзоиши муназзами гардиши мол, тамоюли мусбати ҷалби сармоя, фаъол шудани равобити дуҷониба мушоҳида мешавад. сарвазири Қазоқистон ба тавсеяи ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва амиқтар кардани ҳамкориҳо ҳавасмандӣ зоҳир кардааст. дар мулоқот масоили ифтитоҳи гузаргоҳҳои заминӣ дар Қазоқистон ба рӯи шаҳрвандони Қирғизистон ки ваксинаи зидди COVID-19 гирифтанд баррасӣ шудааст. гуфта мешавад ки вазоратҳои дахлдори ҳарду кишвар ин масъалаҳоро баррасӣ хоҳанд кард. Ҷабборов ва Мамин ҳамчунин масъалаи интиқоли нерӯи барқ аз Қазоқистон ва транзити он тавассути Қирғизистонро баррасӣ карданд. бояд гуфт Қирғизистон пештар ҳам ба бозкушоии марзҳо бо Қазоқистон даъват карда буд.